Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтарако боз пеши фаришта омадагием, акция кардагиан. Беҳад войкои фасон, палто, куртка, кирта то охири навора тамошо кунен. Борошон ҳамаш тоза турецкия. Аллакай духтаракои мо медонан ин нуқтаи савдора. Марҳамат биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 9 дарвоза 6 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ мешава. Рақамошонам дар рӯи экран ҳаст, доставка доранд. Инаи двойкаҳои қиматии туркира ҳозир акция рафтеста 250 сомон. Ино 450 буд, ҳозир 250 сомон духтаро. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Ниёша бинен духтаро, қахшру фасон турки хеле вязаные диден. Иша чанд каде? 250. Иқахшруае 250 сомон, 450 сомона двойка. Марҳамат, беҳад качествои фасон дорам. Бо омада хитон як бор бинен. То забори турки. Ина духтаро. Раҳмат. Ина диден духтаро 450 сомон, 250 сомони барои шумо дар магазини Фаришта. Инҷа давози дарафти навор бинен. Ами киртои фасона туркиёра ҳамаша арзон кадагиай. Бо нишонтон метиҳам. Ана ба палто оригинал катушкина мезанан. Ино 550 сомон будан, 200 сомон. Беҳтарин духтаро ира бинен. Иқахшро 550 сомон, 200 сомон шудай. Мана духтарако дер накунен. Марҳамат биёен. Мана нарх чанда? 200 сомон. Инам хел хушру фасон турецки. Марҳамат духтаро 200 сомони. Ишама? Ишам фасони бадай духтаро. Аз оне ки ёз нишон додем. И бо дигар рангшай 200 сомон. Ишам 200 сомон. Ана баъдан бо куртка палтоҳо. Ино чанди? Инора 200 сомон кардем. 200 сомон. 650 сомона. Куртка палто 200 сомон духтарако. Марҳамат. Ира бинен чанд та ранг дора? Кам мондагиай. Мана марҳамат. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 9 дарвоза, якум ряди магазинҳои шишагӣ, 6 магазин. Марҳамат. Инаи палтоша бинен. И чанда? Ирам 200 сомон кардем, ай камшмо. Ина 200 сомон. И палтора хушругиша бинен духтаро. Катушкина мезанам. То забори турки духтаро. Касе да дар корай бо нархи арзон. 200 сомон да ҳеҷ ҷодаи хеле палто нестай. Мана иша бинен бо. Ҳамаи ҳамино 200 сомони. Марҳамат. Метавонен ки омада бинен. 200 сомон. Ира бинен. Қисми қафоша бинен. Замок душтай. Аҷоиб. Хечизо нестанд дигар ҷо. Марҳамат. Необычния нам хеле босако гирифтанӣ бошед бо нархи арзон. Биёен Фаришта акция сар додагай. Мана марҳамат бинен 200 сомон. Ина курткачот 200 сомони тоза турецки курткоян. Ям кам мондагиай. Ҳами ҳисобаки мондагиай духтаро. Марҳамат. И малиновиша бинен. Чихет цвети нағз. Мана малинови аҷоибот. Нархшон 200 сомон тоза турки духтаро дер накунен. Албатта ки маъқултон мешава бо омадаи пеш бинен. боварӣ дорум ки беҳад бурд мекунед. Бо нархи арзон анамхе палтои тоза туркира ё ки курткора 200 мегирен. Ана тамошобинони азиз нигоҳ кунен чиқа куртои хушрура бо акция кардаган. И ҳамаш новинкаи нахчон пӯшидагиан. Спорт стил тоза турецки. Спорт стилои турки каседа ки дар кор боша мехдорак. Марҳамат. Ина ҳозир арзон шид. Ино чанд будан, чанд шид? Ино 600 сомон будан, 50% акция кардем 300 сомон. 600 сомон будан, ҳозир 300 сомон шидагиай. Раҳмат. барои шумо инаминора ҳамаша аксиякати пешниҳод кардестиян. Духтарако дер накунен, расветкош беҳад хушрӯай. Мана ҳозир бо нишон метиҳам. Диден аҷоиботай.
хушрӯи бад аями кабутуш ҳозир модел да нишон метем бинеда духтаро чихе танада хушрӯ меиста кушодакай ба ҳазур мепушен качествашонам нағзай катушки намекунан ино катушки намекунан духтаро ина пушидаги хучон бинен чихе аҷоибот 300 сомон да метиян мана духтаро беҳтарин вариант бо нархи дастрас 300 сомон да ҳозир бори тошкентай шумо да анамхел бори туркира пешниҳод кардестиян сиёш аҷоибот духтаро касе ки ина мисол ранги сиёҳа дӯст медора марҳамат биён аи спортстил размерошон без размер ният стандартай мана хулоса ваёшон кушотакай духчона бинен хушрӯ меиста танада марҳамат магазини фаришта биён духтаро баданай кирташона бинен чихе хушрӯвай аҷоиб необычный кирто каседа ки дар кор боша 400 сомон пеш чанд буд ина 700 сомонара ҳозир 400 сомонда пешниҳод кардестиян аҷоибот 400 сомон штагия духтаро ина духтаро палтои қимати 800 сомара ҳозир 400 соми ҳозир 400 сомони акция эълон кардагиян неке кам мондагия яктаи дутаи марҳамат беҳад качествоҳои нағз метонен ки духтарако интихоб кунен мана ҳамаш хушрӯ ҳамаш фасон духтаро 400 сомон духтаро диден айни балшмерка бидай 500 сомон 1000 сомона пайлто ҳозир 500 сомон 50% барои шумо скидка духтаро беҳад размерои фасон хушрӯ аҷоибот духтарако биёен ҷои фаришта иҷада на танҳо мисоли як ман нишон додистам наворда балки бисёр доран аксия ина и чанда ира бинен чихе хушрӯ качестваш ирам 500 сомон як дона мондая як дона мондагия размери калонай мана духтаро фасон биёен бо нархи арзон харидорӣ кунен беҳтарин аксия духтаро курткои невкалор арзон шид 50% аксия рафтестай ина аз 1000 сомон зиёд буд ҳозир 500 сомонӣ пешниҳод кардагиян биёен ира бинен чандта ранг дора мана фаришта барои шумо беҳтарин анамихе актиора ташкил мекуна духтарако бо нархи дастрас метавонен ки курткои туркира харидорӣ кунен безрукавкора ино гарантия доран якта мегирӣ чанд сол мепӯшен духтаро барое ки качестваи зури бадай ҳеччи намешава бо як бор омада муқоиса кунен нарх навои бозора яке боваридор ми нарх намеёбен мана мелекшоп мана магазиншон магазини фаришта мелекшоп ном дора надиден ина марҳамат кунен дикселш то размери 58 56 тугре мегирад ҳам размери калон дора ҳам вайш қадаш дарозай расветкоша диден духтаро хулоса беҳад фасонан ба ҳазур метавонен ки омада ай пеш хитон тамошо кунен баъдам харидорӣ кунен ана ҳеччи намешава борошон фасони бад ана аҷоиботай качестваш ина духтаро чандта ранг дора качествои зури ба духтаро бори туркӣ аз ҳисобе ки кам мондагиян барои ҳамои нархаи духтаро барои ҳавай биёен раҳмат ана баъдан духтарако ина курткаошона бинен ино 1200 будана 1200 сомонӣ курткао будан ҳозир 800 сомонӣ шидаган ҳозир расветкаоша ма шумода нишон метим ира бинен чихе расветкаи хушрӯ доран ҳамаи размеро ҳастай марҳамат биёен магазини фаришта
бо аз пеш тамошо кунед. Мана интихобшон хеле ва хеле зиёда иҷада аксияҳо бисёр мерава. Тез аксия мекунанд. Духтаро и вайёра бинен, ҳиҷобора бинен, иқа хушруван. Фирмаи базара тоза турецки ҳозир ҳамаша нишон метим бори оригинал гарантия дора, ҳеҷ намешава. Нархаш чандай? 1000 сомон будан, ҳозир 400 сомон шудаган. Беҳад аксияи хуб. Ира бинен. Размерош чӣ хелай? Размерош 42 то 54. 42 то 54 размер ҳаст духтаро. 400 сомонда и хеле ҳиҷоб ягон ҷода нест духтаро. Качестваш зури бада ира бинен бо. Мана тоза бори турки. Мана ино ҳеҷ чӣ намешаванд, гарантияшон ҳаст. Баъд ино вишивкаан аҳамиятен ҳамаш бо вишивка дора. Мана стилш аҷоибот духтагиай. Стилш хушрӯи бадай духтаро. Иша бобинен. Фасони бад размеро ҳастай. Марамат метавонен ки фариштада нависен. бо шумода даставкара мефаҳмона. Не намудам будай. И чанд смай? ҳамаи ҳамино 400 сомонӣ штегаи духтаро ҳиҷобошонда гап нест. Мана ина балшмеркаам дорам. Марҳамат, касе ки балшмерка мехоҳа, балшмеркаям ҳастай. Хулоса духтарако ҳиҷобошонда гап нестай. Беҳад ҳиҷобои хушрӯ бори туркӣ. Мана аҷоибот. Ҳам ламерка доранд, ҳам балшмерка доранд. Ҳама намуд размер ҳастай духтаро. Качестваира бинен духтаро, хушрӯ. Ана ин моделош бошад 300 сомонӣ. Иноям ҳиҷобанд. ҳозир арзон шудагиай 300 сомон. Пеш чанд сум будан? 650 будай ин модело. ҳозир 300 сомон шудагиай. Беҳад ҳиҷоб бисёр доранд. бо ки омаден духтаро мебинен хитон. ира бинен духча бинен охем қастилни духтагиай. духтаро мекован хели моделора. Мана ҳамаи ино гарантия доранд. качествашонда. Мана аҷоибот. духтарако, касе ки магазини фариштара намедона, марҳамат, бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, 9-ум дарвоза медроен, дасти ростияти магазинои шишагӣ. Дидед, Мелик шоп навистагиай, магазин рақами 6. ҳамаи бурошонда аксия рафтистай. ҳозир биненда духтарако, ҳамаи чизошон аксия шудагиай. ина бо дар навор дидем ки чихе ҳамаша мо нишон дадем якта ба якта либосора. Мана бинем чиқа либосакои фасон хушрӯ бо нархи арзон. Мана тоза бори Туркия ин магазинда. биёем бо тамошо кунем. ина бинем чиқа курткаи хушрӯ, двойка. Мана чизе ки хоҳен иҷада шумо пайдо карда метавонен. духтаро баъд брижо омадай. Мана брижорам хостем нишон тием. И брижора нишон метиен? Брижо чандиан но? Ваё инош 60, ваёш 80. 60 турецки. Инош ҳам Туркия? Гуанжу. Бори Гуанжу будай. Ино 60, ҳам хел? Нархошон ама мефаҳмонам сурат. Ино 80 сомонӣ. Ина духтарако 80 сомону 60 сомон. Шумо нависеншона бо суратора равонтон мекунанд. Ина касе ки брижои фасон пурсидагӣ буд, марҳамат, биёен ҳаста иҷада.